салом алейкум дӯстон бародарони гиромӣ, умедворам ки хуб ҳастед. Макаса иншаллоҳ хуш омадед ба канали мо Мирали ТВ. Бародарони азиз, мо дар Азия ҳиҷома қарор дорем. Марҳамат, биёед, иншаллоҳ мо дар хизмати шумо ҳастем. Ин номеро метавонед ки тамос бигиред, иншаллоҳ ки ҷавобтон медиҳем. Чунки ки мебинед яккама меҳмон шудаед, машаллоҳ беҳтарин хумуш бомадисед дар пош дадем. Чунки ки мебинед поатон чӣ ракашӣ дорад, чӣ дард дорад. иншаллоҳ ҳиҷома бигиред ба хости Аллоҳ. аввалш Аллоҳ диимаш сабаб мешавад ҳиҷомагири мо. иншаллоҳ ки шифо меёбем. бародарҷон чӣ хел сехта? بهترین برادر. бародарода чӣ гуфтани? برادر گفتیم که مرحمت دیم با جمعه اکی Мирали میرالی تیوی در مترو توکریستان чорум этажа мешавояд. بهترین خدمت کردستان گاب ندارم کدا ягон майдахта сабук